дар дарси имрӯза мо бадани лухтакро бофта ва дасту пояшро пайваст мекунем. ва аввал пойҳояшро ба ранги сафед пайваст мекунем. ман ҳамин хел риштаро гирифта якто занҷир мебофем ва як маротибаи дигар ҳамин хел мебарорем. ва яктои дигар занҷир мебофем, дигарашро ҳамин хел пайваст мекунем. ва акнун оддӣ бофта меравем. яъне дар ҳар сурохи якто бофта меравем. риштаҳои зиёдиро дар дохили пой меандозем. ман як қатор оддӣ бофта пойҳоро пайваст кардам. ҳамин тавр 5 қатори дигар оддӣ мебофем. ман бо ранги сафед 5 қатор оддӣ бофтам. рангро иваз мекунем. ба ранги бадан мегузарем. ман ҳамин хел рангро иваз мекунем. ба шумо нишон диҳам. як маротиба риштаро ҳамин хел бароварда ранги дигарро ҳамин тавр мегузорем ва аз дохили ҳардуи ҳамин ҳалқа кашида мебарорем. бофтанро давом медиҳем. риштаи сафедро мебурем. дигар ба мо лозим нест. инҷоро бошад пайваст мекунем. ин қисмро пахтапур мекунем.
давом медиҳем. бо ранги бадан 15 қатори дигар оддӣ мебофем. аллакай ман 15 қатор оддӣ бофтам. акнун дарунашро пахта пур мекунем. ва дастҳоро анамехел мечаспонем. аз дохили ҳардуи ана ҳамин бофта гирифта як маротибаи дигар дохили бадан гирифта ва ҳардуяшро анамехел мебарорем. як маротибаи дигар ҳамин тавр такрор мекунем. давомашро 3 то тоқ 1 то кам мекунем. 3 то бофтем, 1 то кам мекунем. як, ду, се. боз 1 то кам мекунем. як то оддӣ бофта дасти дигарашро мисли дигараш пайваст мекунем. боз 3 то тоқ 1 то кам мекунем. 1, 2, 3. 1 то кам мекунем. 1, 2, 3. як то кам мекунем. боз 2 то тоқ 1 то кам мекунем. ин қаторро то охир ҳамихел 2 то тоқ 1 то кам карда меравем. боз пахта пур мекунем. боз 1 то тоқ 1 то кам мекунем.
پس از یک تاتق یک تا کم کردن تا اندازه گردن شدن عادی نابافته تنها کم میکنیم. ما تا اندازه گردن شدن تنگ کردیم. در قسم دیگر به شما بافتن کرته لختک را نشان میدهم.